шабатон ба хайру шодӣ бошад, ҳамватанои азиз, ҳамдиёрои азиз. Худатонро эҳтиёт кунед. Аз ҳама чизи хуб ин шаб аст. Бародарои азиз, хоҳарои азиз, як эълони фаврӣ, як бародари қадрдони мо аз шаҳри Хуҷанд, аз ватани азизамон Тоҷикистон сафар мекунад ба Россия, шаҳри Екатеринбург. Он касое ки срочно омаданӣ ҳастед бо нархи арзон дастрас шумояд то шаҳри Екатеринбург. Худо хоҳад соғ саломат бо хости Аллоҳ оварда мерасонад. Номерош дар зери навор мешавад. Бародари азиз, авиакаси арзон, авиакаси канали мо, шумо канали фикри шумо, нархҳои билет камтар арзон шудан. Бародари азиз, метавонед дар номерои WhatsApp нависед, аз номи канали фикри шумо гап занед, ҳатман скидка карда мешавад. Худатонро эҳтиёт кунед. ҳамватанои азиз, дуогӯи падар модар бошед. Телеграми мо дар поёни комментария закрирот мешавад. Кор касе ки ба дар кор, корҳои пастани ҷои гарм, корҳои стоишӣ дорем. Аз 70 то 100 ҳазор ойлик хлебзавод реш хлеб дорем. 3000 семена. Бародари азиз, касое ки халтура лозим, ҳар рӯза аз телеграми мо 500 4000 халтуро мебурад. Метавонед подписатсия кунед канали мо ба телеграм. Ҳар рӯз хабарҳои навро онҷо ҷорӣ мекунем. Касое ки Тоҷикистон омаданӣ пагаҳ мошин раҳ мебурад, срочно бародари азиз, ҳамин навора подписатсия кунед. Шояд як бародар, як хоҳар ба ҷои кор тамом шавад, як корша буд мекунем. Худо хоҳад ин савобаш ба шумо низ мерасад. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. дуогӯи ватан модар бошем. Дар фикри якдигар бошем. Дар фикри ободии як ҳамватан, ободии ватани азизамон Тоҷикистон бошем. Тоҷикистон ба пеш бошем.